ба зидди як сокини вилояти Суғд бо гуноҳи такроран ба дарёи сир партофтани ахлоту пешоби 300 сар хук парвандаи ҷиноӣ кушодаанд. Фурқат Хоҷазода додситони Суғд гуфт Дӯстматов ин пештар бо айни иттиҳом ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шуда буд. Мавқеи Дӯстматов ба қазия маълум нест. додситони Суғд рӯзи 16 июл гуфт ин шахс 300 хукро дар як ферма дар деҳаи деҳмои ноҳияи Ҷаббор Расулов парвариш мекунад. дарёи сир ҳам аз байни шаҳри Хуҷанд ва наздикии деҳмои мегузарад. боиси гирифтори одамо ба бемории сироятӣ ва устухонӣ шуда метавонад бо аломатҳои ҷинояти моддаи 226 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ки ҷавобгарии ҷиноятиро барои ифлос ё олуда кардани обҳои рӯизаминӣ ё зеризаминӣ муқаррар намудааст, парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда баъди тафтиши пурра ва ҳамаҷониба барои муҳиятан баррасӣ намудан ба суд ирсол карда шудааст. ин банди қонун аз 140 то 240 соат кори ҳатмӣ, ҷарима ё то 2 сол маҳрумӣ аз озодиро дар назар дорад. бо ин ҳол маълум нест хукро дар ноҳияи Ҷаббор Расулов таҳти чӣ шароит парвариш мекунанд ва гӯшту равғани онҳо барои чӣ коре дар назар гирифта шудааст. дар Тоҷикистон парвариши хук роиж нест, вале сокинон сари чанд вақт аз ҳамлаи хукони ваҳшӣ ба мазора ё заминҳои кишташон хабар медиҳанд. мақомот мегӯянд шумораи хукҳои ваҳшӣ дар кишвар дар 4 соли ахир 2 баробар бештар шуда ба ҳисоби онҳо ба 70 000 сар расидаанд. фарзон муҳаммадӣ, радиои озодӣ, шаҳри Хуҷанд.